салом дӯстон, ҳамлагари мунтахаби Полша Роберт Левандовски аз оғози мавсим то ин ҷониб рӯ шуд ва пӯшида ишора мекунад ки мехоҳад даста ва чемпионатро иваз намояд. Аз забони худи ӯ ин суханонро ҳеҷ кас нашунидааст, вале рӯзноманигорони наздик ба Бундеслига ва дастаи Бавария ин хабарҳоро пайваста нашр мекунанд. Имрӯз мо дар бораи ин мавзӯъ ки ба ояндаи беҳтарин ҳамлагари ҷаҳон рабт дорад, андешаҳои худро баён медорем. эҳтимоли аз Бавария рафтани Левандовски хеле зиёд аст ва шояд мо аз аввалинҳо мешавем ки дар ин бора гап задем. Видеои моро тамошо кунед. Чанд сабаб оварда мешавад ки барои ба яке аз дастаҳо аз ҳамаи машҳури Аврупо пайвастани ҳамлагари полшагӣ замина мегузорад. Обуна шудан ва пахш кардани зангулача боварӣ дорам ки аз ҷониби шумо фаромӯш намешавад. Ин барои пешравии кор хеле хизмат мекунад. Акнун дар ягон ҷо баъзур шунед, мо бошад сар мекунем. Дӯстон, имрӯз як қатор бозиҳои дӯстона байни мунтахабҳо хоҳад гузашт. Алахусус тими Тоҷикистон бо Уганда барои ҷоми Наврӯз рақобат мебандад. Мебинем чӣ гуна мураббии нав ки мо Эйнштейнаш ном кардем, аввалин бозии худро мегузаронад. Тамошои ин ва дигар рақобатҳоро шумо метавонед бо 1x ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди MG0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. футболи бошгоҳӣ танаффус дорад. Тимҳои миллӣ бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳонро дар ҳамаи қораҳо доир карданд. Мо ба бозиҳои кишварҳои аврупоӣ як мурур мекунем. Оғоз мекунем аз сенсатсияи асосӣ. Италия аз арш ба фарш зад. қаҳрамони Аврупо бо Македония бозӣ кард то ба марҳилаи охирини пеш аз рохатгирӣ равад, аммо нақшаи онҳо барбод рафт. Македония дар дақиқаи 92 гол зад ва итолиёвиҳо боз бе мундиал монданд. Дар ҷуфти дигар Португалия бар Туркия бо ҳисоби 3-1 дастболо шуд. Туркҳо камбек кардан метавонистанд, аммо Бурак Йилмаз пеналтиро бо гол анҷом дода натавонист. Акнун Македония ва Португалия барои рохати ҷоми ҷаҳон мубориза хоҳанд бурд. Полша бо Шветсия барои як рохати дигар ба набард хоҳанд баромад. Шветсия дар овертайм Чехияро мағлуб кард. Полша бошад баъд аз маҳрум шудани Русия ба ин марҳила омад. Уэлс бо Австрия рақобат кард. Вақте ки гап сари бозиҳои тими миллии Уэлс меравад, Гарри Бел ҳамаи бемориҳояшро як тараф монда ба майдон меояд. Дубли Бел ба кишвараш ҷоми ҷаҳонро наздиктар кард. Рақиби онҳо барои рохати мундиал ғолиби Шотландия ва Украина хоҳад буд. Бозии ин дастаҳо ба вақти дигар гузаронида шуд. Теми Абраҳамро мухлисони Челси вориси Дидье Дрогба мегӯянд. Баъд аз рафтанаш ба дастаи Рома, аксарият мухлисони лондониҳо изҳори боварӣ карданд ки ҳамлагари ҷавон ҳатман ба сафи Челси бармегардад. Лондониҳо ҳам дар шаҳрномаи бо Рома дошта банде доранд ки тибқи он Темиро метавонанд бихаранд. Абраҳам дар Рома дар мавсими дебютияш 23 гол зад. Ин дар ҳолест ки мавсим давом дорад. Ҳатто Монтела ва Батистута чунин натиҷаи хуб надоштанд. Онҳо дар мавсими якуми худ дар ҳайати римиҳо 21 гол заданд. То рекорди Родолфо Вол танҳо як гол мондааст ки онро ҳам Абраҳам ҳатман мегузарад. Дар 40 бозӣ 23 голи Абраҳам боиси он шуданд ки дастаи шаҳри Рим нархномаи кӯҳнаи ҳамлагари 24 соларо канда навро часпонданд. Ин ба болошавии нархи доллари ягон рабте надорад. Гап сари маҳорати олии Абраҳам меравад ки дар рафти мавсим онро нишон медиҳад. арзиши нави Абраҳам беш аз 100 миллион мебошад. Бо сабаби он ки дастои кишвари Англия нафас ба нафас таваҷҷӯҳашонро ба ин футболбоз бештар карда истодаанд, римиҳо нархи Темиро гарон карданд. Челси метавонад соли 2023 ӯро бо арзиши 80 миллион ба Лондон баргардонад, вале то он вақт римиҳо ҳамлагари 24 соларо ба дастои дигар бо нархи бештар мефурӯшанд. МЮ яке аз фаъолтарин дастаҳо дар ҷалби Абраҳам ба ҳисоб меравад. Манкуниянҳо тобистони соли ҷорӣ кӯшиши харидории футболбозро хоҳанд кард. Ҳамчунин Арсенал ҳам нақша дорад ки тобистон ба шикори ҳуҷумкунандаи 24 сола барояд. Теми аз Челси ба Рома бо нархи 40 миллион евро гузашта буд. Суҳбати Килиан Мбаппе ва Пол Погбаро сабт карданду он дастраси ҳамагон шуд. Бозингари ПСЖ ва нимҳиматгари Манчестер Юнайтед дар мунтахаби Фаронса бо ҳам вохӯрданд. Баъд аз дуруди гарму ҷӯшон ва истиқболи ҳамдигар, Погба аз Мбаппе дар ин суҳбат пурсид: худатро дар ПСЖ чӣ гуна эҳсос мекунӣ? Мбаппе дар ҷавоб мегӯяд ки ман хело монда шудам. Баъзе забоншиносони ин суханҳоро ба таври дигар тарҷума карда мегӯянд ки тарҷумаи маъноии ин суханҳои ҳамлагари фаронсавӣ чунон аст: ман безор шудам. мухлисони ПСЖ куллан суханҳои дигарро интизор буданд. Баъд аз ин ҳама умеди мондани ӯ бозандаке камтар шуд. ӯро ҳам метавон дарк кард. Албатта Мбаппе безор мешавад. Дастаи ояндаи ӯ дар Эл Классико бо ҳисоби 0-4 мағлуб хӯрд. Дар ин видео ҳамчунин Весам Бен Йедер дар наздикӣ аст ки бо Монако чанд рӯз пеш ПСЖро ба зону нишонд.
чунин суханҳои Мбаппе барои гӯшҳои Перес оҳанги беҳтарин ҳастанд. Мбаппе аз Лигаи Чемпионҳо бенасиб шуд. Ҳамдастагони ӯ Месси ва Неймару мухлисон дигар чашми дидан надоранд ва худи ӯ бошад то ҳол пай намебарад ки ба Реал равад ё ин ки не. Ҳарчанд ПСЖ дар Лигаи як зинаи аввалро нигоҳ дошта бошадам, аз 5 бозии охир парижиё дар сетояш мағлуб гардиданд. Шумо аллакай медонед ки қарордоди Мбаппе бо ПСЖ дар охири мавсим ба анҷом мерасад. Гуфта мешавад ки ҳамлагари фаронсавӣ аллакай розигиашро барои гузаштан ба Реал додааст. Аммо Мбаппе ҳама ин хабарҳоро рад карда мегӯяд ки ман бозингари ПСЖ ҳастам. Бале айни ҳол ӯ дар ПСЖ аст, вале бо эҳтимоли зиёд танҳо то тобистон идома хоҳад ёфт. Роберт дар Бавария ба ҳамаи дастовардҳо расид. ӯро бо номи мюнхениҳо мешиносанд. Рекордҳои бешуморро шикаст то беҳтарин нишонзан дар таърихи дастаи Бавария шудан танҳо 58 гол мондааст. Баъди ин Герд Мюллер дар дуриҳо мемонад. Ва аммо шояд Левандовски дар андешаи ин рекордҳо набошад. ӯ мехоҳад ситорааш дар кишварҳои дигар ҳам дурахшон шавад. Тибқи маълумотҳо мақсади Лео бозӣ кардан дар Ла Лига аст. ӯ мехоҳад дар ин чемпионат нақши худро монад. Аён аст ки ҳамлагари полшагӣ ба Райо, Кадис ва ҳатто Севилья ва Виллареал ҳам намегузарад. Дар Испания Реал, Барса ва кам-кам Атлетико ба худ иҷозаи ҷалби Робертро дорад. Вақтҳои охир таваҷҷӯҳи Барса ба ин бозингар зиёд шудааст. Каталониҳо мехоҳанд футболбози хатти ҳуҷумро ба сафашон хонда шаҳрномаи 4-сола бо ӯ ба имзо расонанд. Худи футболбозам эҳсос мекунад ки айни ҳол фурсати хуби рафтан омадааст. ӯ чанд соли дигар метавонад дар сатҳи баланд бозӣ кунад. Ин маҳораташро ҳамлагари полшагӣ ният кардааст ки дар дастаҳои дигар нишон бидиҳад. Дар сафи мюнхениҳо Роберт айни ҳол дар як сол 24 миллион евро кор мекунад. Аз ин ҷо суоле ба миён меяд ки чунин маошро каталониҳо барои Левандовски пешниҳод карда метавонанд ё ин ки не. Ҳолати ӯ мисли Абамеянг нест ки аз клуби кунунияш бо роҳҳои зеризаминӣ бигрезад. ӯ дар Бавария ҳам бемушкилӣ карьерашро идома дода метавонад. Гап аст ки Роберт чандин бор ба Реал Мадрид изҳори муҳаббат карда буд. Абамеянг ки орзуи бозӣ кардан дар Реалро чандин бор рӯ шуд, гуфт айни ҳол дар Барса курномаҳои бузург дорад. Левандовски ҳам метавонад дар якумин классико 2 гол занаду 1 ассист намояд. онҳое ки Реалро дӯст медоранд ба дарвозаи ин даста гол заданро яке аз вазифаҳои асосӣ дар ҳаёти худ мешуморанд. Аз як ҷониб иваз кардани атмосфера хуб аст, вале аз тарафи дигар чаро ҷои гармашро Лео бояд сард кунад. Бавария дар Бундеслига бо кӯдакон ҳам қаҳрамон аст. ҳамеша яке аз фаворитони Лигаи Чемпионҳо ба ҳисоб меравад. чаро ӯ чунин дасторо бояд монаду ба клубе равад ки дар марҳилаи аз навсозӣ қарор дорад. шояд Левандовски мехоҳад аз сари нав худро ҷавон эҳсос кунад. шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. ман ҳамин тамом. боре дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд намароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.